Ҳақ задӣ, якта гапи ҳақ ҳамиҷо омадагия, ки мухолифоро гуфте, биен якҷоӣ шем, ку як кор айдисмон мия ё намия. 15 ту нав мухолиф шидӣ, 15 сари соли солда Умаралӣ Қувватовуш ё ки фалону фалонуш ку бугӯ, ки бирояд, доказать, нишон бита, ки 15 сол ман мухолифӣ кор кардам, як одаме ки муҳоҷире, ки дар мо ватани хитон дастгириш карда тонистем. Натонист, ягон мухолифи кора натонист и плюс наметона, ҳозирам наметона. Инами гапи ту гуфтӣ, ки биен ҷамъ шем, ку як масъала да бием, ку чӣ мешава ами кори мо, ҳа? Ту бес ами гапи хита, саволи хита, ку як мухолиф мия пешет? Наметона. Ид аид метарса, иш аиш метарса, наметона омада. Фаҳмидӣ? Якум дараҷа якум дараҷа, дуюм дараҷае, ки бо мегумуд, ки Тоҷикистон ҳамин шаву рӯзда ба он дараҷае решидесай, ки чӣ хеле ки ту давлате ту мехоҳӣ кун, ба аму дараҷара қарибгирӣ кардагиай. Баъд майдаҳай, аҳолиш майдаҳай, мақсад давлати кӯҳистонай, ирам фикрша дар назар гирифтан. Бародари азиз, мо дар Средняя Азия ҳама маоши пасттарина Тоҷикистон мегирад. Маошам пастай, бигем ки пенсиярам пастай, ҳамаи чизмо. Маълимо Амира барои баланд кардану барои амира якҷоя шидан кардан чӣ кор кан дар кор? Мухолиф шидан дар кор, ба зидди Эмомалӣ Раҳмон роман дар кор ба. Хай, Раҳмонов ки накуна, баъд магарам ки мо Охи, э амир Раҳмонов чӣ қадаре кадосай тонистесай мукора. Чӣ ту бо мехезӣ, мегардӣ, мегӯ, ту де панҷ нафари мухолифа ту ҷамъ карда оварда пешта, як ҷо як экран шита наметонӣ. И 10 миллион аҳолиро ба як гап даровардан, туғрӣ кардан осона? Ҳами тоҷика мешавам хел камонда. Не, тоя бародари азиз, гапи худат дурустай. Ман қатъи худат розием, ки мисол ман наметунам чор нафара ҷамъ кардаву 10 миллиона чӣ хел ҷамъ мекунам. Ман қатъи 100% розием, ки имрӯз мо ака ҳама мо як ҳадаф дорем, ки Раҳмонова намехоҳем, намехоҳем, ки дар барнома якдигармон бидроем, суҳбат бикунем. Воқеан ҳам ҳамин чиз минуси мухолифина. Хай, ман даъват мекунам, на чӣ кор кунам? Нашава. Барои ҳами ки ака биё дар барнома. Барои ҳами, значит, гӯш кар, ки ҳамҷа пеши як минут. Нигаҳ кида, ман ай ҳами вақте ки ҳамин фаҳмидам, ки ҳамихе мардум мухолифат доранд, ай соли 2014 15 буд. Медонистам, ки ҳами хеле бачаҳо биромадан, гуфтанд, ки ҳами Раҳмонов дуздӣ дора, хисрбачаҳош дуздӣ доранд, ватанфурӯшай, ба Бадахшона фурӯх ба Хитой, мақсад ҳазор мушкилиҳое дар Тоҷикистон, ҳамин чизоро гуфтанд. Ман интересовать мекардам дар барномаҳои ҳамино. Ман даъват кардагӣ нестам, ба худо, ки ягон ташкил биё дар барномаи ман суҳбат кард. Ман 15 сари сола гӯш мекунам, надидам ҳами гапа, яй хеле чӣ надидам. Боз нигаҳ кард, ман ягон бор дар барномаи ягон таш мана даъват накардиам, ки биё дар барномаи мо суҳбат кар. Ман дар барномаи любой одаме, ки зидди анами режими имрӯза мебиромадам, суҳбат мекардам. Ман имрӯз даъват мекунам ҳамун нафарҳоро, ки биёе, хоҳиштон мекунам, 3-5 дақиқа дар барномаи ман иштирок кунед. Нестам. Барои ҳами, акай Алмаз, барои ҳами, значит, без худат фикр кар, ту ай худат фикр ки мега, ҳар як инсон пеш поша мебина, баъд раҳ мегардад. Ту представь ки 15 сари сол Муҳаммад Иқбол зад, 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 ай паси телефон, ай пеши камера усу шида тонист, натониста. Э мардак, ту биёр як доказать бита, ки Муҳаммад Иқбол ё Кабирӣ ё Ҳусен Ашуров ё Умарали Қувватов як кор карда тониста. Натониста. И мухолифӣ нест, ира мухолиф гуфтаам намешавад, и бизнесмен меган, ира як тарҷумаи бизнесмени дурӯғгӯё мешавад. Барои чӣ? Ай сабабе ки лайк, просмотр, наум чиё, мисол, аввал Ютуб су медод ку, ай чиш, мақсади гап, су медод, во метонистан ай кор карда. Ира мухолиф намеган, мухолиф уенра меган, ки меброяд дар зидди давлат, чӣ кореш маъқул нест, меброяд, гапш мегзара ё ки гапш ё ки як кора карда метона. Давлати мо ба худо ободай. Бародари азиз, худо дида суде, ки фазо озод нест дар Тоҷикистон. Мо маҷбурем, валлоҳ қасама, ки дар Аврупо ё ки дар Амрико. Акай Алмаз, акай Алмаз, хато мекунӣ ҳамин масъалада. Бирем. Хато мекунӣ. Бародари азиз, фазоро озод нагузоштем. Мо чӣ хел дар Тоҷикистон Фаромӯз Эргашу бечора гап зад, бурдан зиндонш карданд. Далер Эмомалӣ биромад, камбудӣ мардума гуфт, бурдан зиндонш карданд. Ин ҳамин Зайд Саид хост, ки як Тоҷикистони нав бисозад, бурдан зиндонш карданд. Ами ай чӣ ҳисоб зиндон шид? Ай ҳисоби гуноҳша ёфт, зиндонш кард. Ами бар зидди давлат, любой давлата бест, бар зиддиш одам боша, зиндон намешава? Мешава и любой давлата. Бешагане ҳукумати Раҳмонов бигӯе, ки ҳамун чанд ҳизбе, ки дар даруни Тоҷикистоне, онҳоро ҳам бара зиндон бикунад, баъд мо гапзания бас кунем, бигӯем, ки Охи, ягон ҳизб не. Ами Тоҷикистонда ки бар зидди давлат гап мезанад? Барои чӣ намезанад? Барои ки Тоҷикистон Мо зидди ҳукуматем, ба Худо қасам, мо зидди давлат нестем. Охи, инсон бо ма мегӯяд, ки зайли шумо гап мезанед, и дараҷара нест. Охи, ами Тоҷикистон бисёр дурӯғай. Нигаҳ кард, мо ба Раҳмонов пешниҳод кардем, вақте ки Тоҷикистон ба Қирғизистон ҳамҷо ҷанг шидагӣ буд, ку кай буд, 2-3 сол пеш, барои марз мо мухолифин вызов додагем Раҳмонова, ки Раҳмонов, мо қайта агар ҳазор даст ба гиребонам бошем, мо омодаем, ки биёем Тоҷикистон, қирғизо қати шапоша бикунем, ватана ҳимоя бикунем. Мо қайта проблема дорем, проблема мемонем як тараф, неки проблемаи берунӣ меояд барои сарзамин, мо омодаем, ки қайта якҷоя шем, бирем қирғиза яктарафа кунем. Мо и гапа гуфтагием. Баъд шумо намесе фикр намекунед, ки мо ватандӯстем, воқеан мо мехоҳем, ки миллат бисозем. Мо ҳеҷ чиз намехоҳем, ихе не ки мо зидди давлат бошем. Касе зидди давлат Барои миллат сохтан не, барои миллат сохтан ина мисол, шахсан худат савод дорӣ, рафтай дар Аврупо, ҳамаи шароита дидаям, мисол, ҳамаи чизора дидай, ки ҳар як давлат чӣ хел тактикаи корӣ дора, чӣ хел равиши кор дора. Мешид ки наметонистӣ, ки баъд ами дар экран буброю, Эмомали Раҳмон, ту хато кардӣ, мешид амира ту истифода бубарӣ. Ай чӣ истифода барӣ? Мере дар Тоҷикистон кор мекунӣ, любой ҳукумата, любой ҷошда ту ҳисоби саводат мегиранд, мисол, мегиранд, ки ту ҳам хеле диплом дорӣ, фалон, ҳамаро дорӣ, мерай оста оста, оста оста ба мақомоти боло. Мисол, ман ами хеле дидум, ман ами кора дидум, ҳамун кор мера. Не ки ҳозир бисёри гурӯҳи бисёр, аксарияташ гапҳои дурӯғ мезананд. Нашҳати чӣ гап мезананд, Алмаз? Мегӯянд, ки Тоҷикистон фалона, Тоҷикистон мамадона. Ҳозир нигоҳ кун, ду президент дар Тоҷикистон пешвоз гирифт. Бародари азиз, мисол, дар инҷа гурӯҳи 24 нест ё ки Наҳзат нест. Ман хоҳиш мекунам, ки дар пеши ман ваёра ягон чӣ нагӯ. Ваёра ман ваёра, ба Худо қасам, сагои ҳаму ҳамин касе, ки зидди Раҳмонов, фарқ надорад, саги ҳаму одама ман ҳаму тарафдорои ҳукумат боло медонам, сагошуна бо худ чӯя тараф бестам. Ба Худо, дар барномаи ман хоҳиш мекунам, на номи Кабирия бигире, на номи бола бигире, на номи Ман намегум, ки тура ки Кабири фалону Маҳмадин. Бародари азиз, дурӯғ мегам, дар барномаш мебурам, мегӯ, ки бародар, дурӯғ мегӯй. Не, ман ира барои ту гуфтесам, акай Алмаз, ки ӯво мегӯянд, ки мо фалону маҳмадонем, тура махсан, шахсан, ки ту ида боварӣ накӯ. Маънеи гапи ман яки ту ида боварӣ накӯ. Ё ту нав, мисол, 2-3 сол шид, мисол, биромадӣ рӯи экрану, мисол, мухолиф хута эълон кардӣ. Мисол, ӯво 15 сари сола задесан. Дар 15 сари сол ту мара ами як видео доказать буте, ки 15 сол мухолифӣ кардану як гушнара тагшнара гуфти гапо соҳиби як кирта кардан натонистанд, ё айдисон ҳичи намеяд, ё ки сарҷам шида наметонанд, ё Бародари азиз, як дақиқа. Вазифаи мухолиф ягон каса кӯмак кардан нест, бародари азиз. Ман намегӯм, ки мухолиф кӯмак куна. Ман намегӯм, мухолиф кӯмак. Як нафара натонистанд кӯмак кунанд. Ба Худо, чизе ки, ба Худо қасам, ман медонам, ки нафарҳои мухолифе ҳастанд, ки воқеан ҳам хизмат доранд, дар амираи мубориза кӯмак доранд. Охи, бемаъния и кор, и корш бемаъния намешава. Бародар, як дақиқа. Мо чизе мекунем, аз барои Худо мекунем. Ман ягон масъулият надорам. Биёед, ба Худо, я масъулиятам битиҳед, раис ҷумҳурам бумне. Ман гуфтаам, то синни 18 сола 500 сомонитон метиҳам, светон 24 соат мешавад дар ҳама ноҳияҳо, то пеши учочикта айшоти давлат сими свет кашида мешавад, ягонта усталба. Алмаз, тоҷик, тоҷик 1000 сомонӣ боло мешавад. Э, тоҷик, и гапам, э, тоҷик, и